манбаъ ва асосҳои бунёдии ваҳдати миллӣ ва таҳкими давлатдорӣ дар Тоҷикистон аз Муттаҳидаи халқ ва пойдории сулҳу собот, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстиву ватанпарварии мардум, худшиносӣ бо худогоҳӣ ва ифтихори миллӣ, тақвият бахшидан ба мақоми давлат ҳамчун ҳомӣ ва кафили ҳифзи манфиатҳои халқ, афзоиши нерӯи иқтисодии кишвар ва нуфузу эътибори байналмилалии он иборатанд. оғози барномаи иттилоъоти таҳлилии Тоҷикистон аст ва давоми як соати баъди шарҳу таҳлили мавзӯъҳои муҳим ва рӯйдодҳои 7 рӯзи охири кишвар пешниҳоди шумо мегардад. сархати хабарҳо. рушди мунтазами муносибатҳои Тоҷикистону Россия дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи хоса дорад. дидору мулоқоти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Сергей Лавров, заҳмату талоши беисти сохтмончиёни корзори Роғун бо ҳадафи иҷрои саривақтии нақшаҳои дар пеш истода, истифодаи имкониятҳои мавҷуда барои баланд бардоштани ҳиссаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, ҷалби сармоя, иқтидорҳои нав ва эҳёи корхонаҳои солҳо хӯфта ва боз дар давоми як сол барои пурра коркардани корхона ба мо зиёда аз 400 тонн пиллии тар, зиёда аз 120 тонн пиллии хушк лозим. бунёди корхонаву коргоҳҳои коркарди шир ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои дорои чунин имконият умуман дар ин самт саҳмгирӣ нашудааст. худро аз ҳалқаи дуди тамоку берун кашед ва ё ҳар 6 сония як нафар дар ҷаҳон аз истифодаи сигор мефалтад. хулосаи ҳамаи ин ва мавзӯъҳои дигар. 5 феврал дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия Сергей Лавровро, ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оварда буд, ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот маҷмӯи васеи масоили вобаста ба ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистону Россия баррасӣ шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат изҳор доштанд, ки рушди мунтазами муносибатҳои Тоҷикистону Россия дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи хоса дорад. ҳалли масъалаҳои байни минтақавии тиҷорати иқтисодӣ, таҳияи лоиҳаҳои муштараки сармоягузорӣ, ҷалби технология барои истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар заминаи ашёи хом, коркарди нахи пахта, меваю сабзавот, маҳсулоти чорво, аз худкунии неъматҳои табиӣ, афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба бозорҳои Россия, баррасии масъалаҳои ташкили марказҳои нақлиёти логистикӣ аз самтҳои муҳиму ояндадори равобити ду кишвар номида шуд. зимни муҳокимаи масъалаҳои ҳамгироии сиёсӣ, амнияти минтақавӣ, ҳамкории ҳарбӣ ва ҳарбию техникӣ, оид ба мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, қочоқи маводи нашъовар ва ҷиноятҳои муташаккили трансмиллӣ, вазъи мураккаби сиёсӣ дар Афғонистон, ҳифзи сарҳади давлатӣ, татбиқи барномаи модернизатсияи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон гуфтугӯи судманд сурат гирифт. ҷонибҳо зимни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои мубрами ҳамкорӣ дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ, фарҳангию гуманитарӣ, илму маориф, аз ҷумла сохтмони мактабҳои омӯзиши забони русӣ, ҷалби омӯзгорони рус ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумиро ҳамаҷониба баррасӣ намуданд. дар вохӯрӣ ҳамчунин дигар мавзӯъҳои вобаста ба муносиботи дуҷонибаи минтақавию байналмилалӣ муҳокима карда шуд. мавзӯи дигар. дар 10 соли охир иқтидорҳои истеҳсолии низоми энергетикии кишвар дар ҳаҷми 1520 мегаватт зиёд карда шуд ва беш аз 1300 километр хатҳои интиқоли барқи баландшиддат сохта ба истифода дода шуданд. аз ҷумла аз оғози бунёди нерӯҳои барқи оби Роғун аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 24 миллиард сомонӣ, танҳо соли 2018 3,9 миллиард сомонӣ аз худ карда шудааст ва соли 2019 ба ин мақсад қариб 4 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардида, агрегати дуюми он ба кор дароварда мешавад.
рафти корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун ки бо ҷалби қариб 4000 техникаву механизми пуриқтидор ва азму талоши зиёда аз 22000 сохтмончиёни дигар кормандони муҳандисиву техникӣ идома дорад, зери таваҷҷӯҳи бевоситаи бунёдгузори ин кохи нур, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар заминаи мавҷуд будани имконият ва шароити мусоиди корӣ, бунёдгарони нерӯгоҳ корҳоро бетаваққуф ва бо суръату сифати баланд анҷом медиҳанд. гузориши Садриддин Сироҷиддин ва Аҳлиддини Карим аз рафти корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун. дар нақбҳои сохтмонию нақлиётӣ, толори мошинҳо, қубурҳои обҷабанда, дар маҷмӯъ ҳамаи қитъаҳои иншооти бузург ва беназири аср, нерӯгоҳи барқи обии Роғун корҳои сохтмонӣ бо ҷӯшу хуруш идома дошта, ҳар як кору амал дар ин майдони нангу номуси ватандорӣ таҳти назорати қатъӣ қарор дорад. масолиҳи сохтмонӣ, дастгоҳу таҷҳизот ва дигар лавозимоти истифодашаванда низ аввал аз ташхис гузаронида мешавад ва сипас ба истеҳсолот равона мегардад. муҳайё намудани шароити мусоиди корӣ ва таъмини бехатарӣ барои сохтмончиёну дигар кормандони муҳандисиву техникӣ дар ин нерӯгоҳи беназир аҳамияти аввалиндараҷа дорад. имрӯз дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун шаҳрвандон аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ба кор ҷалб гардиданд. ман Саломатшоев Толиб ҳастам аз ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. дар корхонаи Тоҷиксгем ба ҳайси муҳандис нақшабардор кор мекунам. шароит кори хуб аст, бо масъулият кор карда истодем. худи кори пурмасъул аст. айни замон мо дар агрегати 4 кори фаъолият карда истодем. чуноне ки мебинем объекти муҳими ҷумҳурӣ аст. кӯшиш мекунем ки вазифаи ба дӯш гузоштамона бо масъулият бо сар баланд иҷро кунем, то ки сазовори боварии давлату миллат бошем. монанд ба Саломатшоев боз беш аз 100 нафар сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳамчун муҳандису сохтмончӣ, ронанда ва идоракунандаи техникаву механизми гуногун тамға бо масъулияти баланди ватандорӣ ва ҳисси худшиносиву худогоҳӣ кору фаъолият мекунанд. ман Улуғбеков Бер Додхудоевич, зодаи ноҳияи Шуғнон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон омада ҳамчун барқчӣ кору фаъолият карда истода. шароити кории мо барои хеле хуб аст. мо аз шароити кории худ чӣ миннатдорем. ҷои кор, ҷои хоб, ҳама хурду хӯрок ҳамаш таъмин аст. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён мекунем, ки моро дастгирӣ мекунад ва шоҳбаҷони шароитҳо мо кор карда истодем. дар маҷмӯъ имрӯз дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун беш аз 22000 нафар ба корҳои сохтмонӣ машғуланд. иҷрои корҳои сохтмонӣ аз тарафи мутахассисони баландихтисоси раёсату шӯъбаҳои назоратӣ санҷида мешавад. корҳои сохтмонӣ аз тарафи намояндагони раёсати назорати техникӣ, комиссияи техникӣ шабонарӯз таҳти назорат аст ва ҳамаи корҳо мувофиқи меъёрҳои сохтмонӣ ва талаботҳои ҷаҳонӣ қабул карда мешавад. инчунин бо мо шароити коргарон ва техникаи бехатарӣ онҳоро таҳти назорат қарор додем. дар нақби сохтмонии қабати 4 корҳои хобондани бетони ёридиҳанда дар қисмати каф аз самти чап идома дошта, хобондани бетони ёридиҳанда дар самти рост то пикети 300 ба анҷом расонида шудааст. дар қисмати сақф корҳои арматурбандӣ, қолабгузорӣ ва омодагӣ барои хобондани бетони конструктивӣ рафта истодааст. аз пикети 325 то 350 бошад, гузарондани пояаркҳо ва хобондани бетони ёридиҳанда идома дорад. ҳамчунин сохтмончиён дар пикети 330 то 370 нақби сохтмонии қабати 4 корҳои хокбардориро бо истифода аз техникаву механизми пуриқтидор иҷро мекунанд. дар ин нақб мисли дигар иншоотҳо кор ба таври шабонарӯзӣ идома ёфта истодааст. дар ин нақб зиёда аз 20 адад техникаву механизмҳои пуриқтидор сафарбар карда шудааст. масъалаи назорати сифати корҳои сохтмонӣ аз тарафи озмоишгоҳи марказӣ дар дубастагӣ ҳама шабона рӯзона таҳти назорати озмоишгоҳи марказӣ қарор дорад. дар нақби мазкур ва 5 нақби дастрасии он 3 ширкати сохтмонӣ кор мекунад. то имрӯз зиёда аз 480 метр корҳои кӯҳканӣ дар ин нақб иҷро карда шудааст. дар баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати 3 ва иншооти мавҷшикани он корҳои арматурбандӣ, бетонхобонӣ ва сохтмони деворҳои ҳимоявӣ ҳамону бо суръат ва ҷӯшу хуруш идома дорад.
در برآمدگاه نقب قبط سیوم که یکی از انشاءات اساسی و مهم نیرگاه به حساب می‌رود، در یک روز از 700 تا 800 متر مکعب بتون و با مقدار زیاد آرماتور و دیگر مصالح ساختمانی استفاده می‌گردد. ساختمانچیان این قطعه انشاءات نیز چون دیگر همکسبانشان در راغون مسئولیت بلند احساس نموده کوشش دارند کارهای معین شده را طبق طلبات اجرا نمایند. طبری در بالا ذکر نمودیم، مهیا نمودن شرایط موافق کاری برای ساختمانچیان در محور فعالیت راهبریت نیرگاه برق آبی راغون قرار دارد. ما راه‌ها رو تازه کرده ایستادیم در همه وضع هوا برای ساختمانچیان شرایط خوبی کاری مهیا می‌سازیم تا که کار با سطح و صفت بلند پیش رود. در قبور جبنده رقم 5 کارها 95% اجرا گردیدند. در حال حاضر سوختگی سطح آهن فلزات و سنجش درزهای کفشیر شده باقی مانده است و خلاص. این هم تنها در قسمت سمت آب. حالا ما در قبور آب جبنده رقم 5 قرار داریم. دروازه انشاءات 72 متر بوده. در اینجا 577 تن آهن فلزات، 377 تن آرماتور و 7100 کوب بتون خوابانی کرده شده. کارها در اینجا در دو بست رفته شده است، شب و روزی اجرا کرده می شوند و همه کارها اجرا شده زیر کمیسیون نظارتی تحت نظارت هستند و سنجیده سنجیده می شوند. در دیگر قبورهای جبنده نیز کار در اساس لایحه و طبق جدول تصدیق شده اجرا شده ایستادند. موافق لایحه در قبور جبنده رقم 4 640 تن آهن و 393 تن آرماتور استفاده می شود. تا امروز ساختمانچیان توانستند 417 تن آهن و 242 تن آرماتور را وصل و نصب نمایند. از حجم عمومی کارهای بتون خوابانی در قبور جبنده رقم 4 بیش از 60% نقشه اجرا گردیده است. در قبور آب جبنده رقم 4 که حال ما دیده ایستادیم از پیکت 05 سر کردگی تا پیکت 015 وصل نصب آهن و آهن فلزات به انجام رسانیده شد. من حال کار کفشگری در اینجا رفته چخیلی که ما میبینیم از پیکت 020 تا پیکت 040 وصل نصب رفته ایستاده است. در آنجا حالا کارهای کفشگری رفته ایستاده است. ما امامقل ودیب نویه شغنان ولایت مختار کوهستان بدخشان در نیروگاه برقی آبی راغون کار کرده استم به حیث مهندس. در اینجا کارهای آهن فروزی و بتونکاری و ما کوشش میکنیم که با بصفت کارهای ساختمانی اهمیت و با باوری رو برای مملکت سزاوار باشیم. امروز برای ما شرایط کاری خیلی خوب است و ای لباس، ای خوراک و اولی که خوب میتن وقت به وقت اولیک ما میگیریم. ما خیلی شاد هستیم که در وطن خودمون جای کار داریم و زندگی خوب داریم. تالار ماشین ها با حضور مردان باننگ و آر ملت، دلگرمی و هوسمندی کفشگران و برقچیان، وصلگران، بتونگیران، آرماتوربندان، نقشگیران و دیگر کارمندان مهندسی و تکنیکی پرتجربه، مهر و محبت انسانی را نسبت به وطن در قلب هر صاحب وطن خروج میبخشد. کارها در این انشاءات که یکی از کلانترین و بی‌نظیرترین انشاءات در زیر کوه به حساب می‌رود با اوج ادامه دارند. من سردار قلعه آبپرتوی NBO راغون نظر خیریدین در ساختمان نیروگاه برقی آبی راغون زیاده از 18 نقطه آبپرتوی زیرزمینی است. ما کوشش کرده ایستادیم که سری وقت آبهای زیرزمینی و فیلتراسیون رو برطرف نموده برای ساختمانچیان شرایط خوبی کاری فراهم کنیم. در وقت معلوم شده کارها اجرا شده. تا امروز در اگریگات رقم 5 کارهای آرماتوربندی و بتون خوابانی پورا به انجام رسیده است و حال رنگ و باری بالای بتون و وصل و نصب تجهیزات گیدرتکنیکی رفته ایستاده است. این هم در حال انجام یابی قرار داشته، تنها وصل و نصب روتور گنراتور باقی مانده است و خلاص. در اگریگات رقم 4 باشد کارهای بتون‌ریزی آرماتوربندی و وصل و نصب قبورهای آبکشانی از نقطه 931 600 تا نقطه 948 200 پورا اجرا گردیدند. تا امروز در این انشاءات زیاده از 1200 متر مکعب بتون خوابانیده شده است. حجم آرماتور استفاده شده باشد بیش از 88 تن را تشکیل می‌دهد. خلاصه در همه قطعه‌های این میدان شرف و آبرو برای ملت تاجیک در نیروگاه برق آبی راغون کارها در اساس نقشه، طبق لایحه و با سطح و صفت بلند ادامه دارند.
шуруъ аз корҳои сохтмонӣ то шароити имконияти сохтмончиёну дигар кормандони муҳандисиву техникӣ дар маҷмӯъ бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҳама ҷиҳат таҳти назорати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва агрегатҳои он чун агрегати аввал ба навбат ва дар муҳлатҳои муайяншуда мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. нерӯгоҳи барқи обии Роғун 110 километр дуртар аз шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Роғун дар силсилаи нерӯгоҳҳои рудибахш нуҳум нерӯгоҳи барқи обӣ ба ҳисоб меравад. Роғун дар қатори 10 иншооти азими гидроэнергетикии ҷаҳон ҷойгоҳи хос дорад. сарбанди нерӯгоҳи Роғун бо баландии 335 метр баландтарин садди заминӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун 29 октябри соли 2016 оғоз гардид. дар бунёди сарбанди нерӯгоҳ 75 миллион метри мукааб сангушағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳӣ истифода мешавад. обанбори нерӯгоҳи Роғун имконияти ғунҷоиши 13.3 километри мукааб обро дорад. дарозии умумии нақбҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун беш аз 70 километр аст. толори мошинҳо ва трансформаторҳои нерӯгоҳ ки дар зери кӯҳ ҷойгир шудааст дар ҷаҳон назир надорад. нерӯгоҳи Роғун дорои 6 агрегат буда бо иқтидори 3600 мегаватт калонтарин нерӯгоҳи барқи обӣ дар минтақа дониста мешавад. истеҳсоли солонаи нерӯи барқ дар ин нерӯгоҳ беш аз 17 миллиард киловатт-соатро ташкил медиҳад. 16 ноябри соли 2018 аввалин агрегати нерӯгоҳ ба кор дароварда шуд. агрегати дуюми нерӯгоҳ тибқи нақша соли 2019 ба кор андохта мешавад. агрегатҳо бо ҳамин тартиб ба кор дароварда мешаванд. рақами 6, 5, 4, 3, 2, 1. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии мамлакат дар доираи эълони санъатикунонии босуръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ оварда шудааст ки то соли 2030 ҳиссаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 22% расонида шавад. барои иҷрои ин ҳадаф дар вилояти Суғд имконияту захираҳои зиёд мавҷуданд. дар асоси барномаҳои рушди иқтисодӣ, лоиҳаҳои сармоягузорӣ, ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ, таъсиси корхонаҳои нав яке аз роҳу самтҳо буда ба кор андохтани иқтидорҳои мавҷуда корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва хусусӣ гардонида шуда аз вазифаҳои муҳиму асосии масъулони соҳа, соҳибмулкону соҳибкорон маҳсуб меёбад. иҷрои ин корҳо имкон медиҳад ки иқтидори саноат дар вилоят ба маротиб баланд бардошта шавад. шарҳи Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар вилояти Суғд то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар доираи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар наздики 300 корхонаҳои саноатӣ барои 8000 ҷойи нави корӣ таъсис дода мешаванд. дар баробари ин ба кор даровардани корхонаҳои саноатии хусусӣ гардида дар таҳкими иқтидори саноатӣ дар вилоят потенсиали калону асосӣ маҳсуб меёбад. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 100 адад корхонаҳои калону миёнаи саноатӣ мавҷуданд ки таи 15-20 соли охир умуман фаъолият накардаанд. дастгоҳу таҷҳизоти онҳо вайрону кӯҳна ва иншооташон хароб гардиданд. ин корхонаҳои хусусӣ гардида асосан дар соҳаҳои коркарди ашёи хому истеҳсоли хӯрокборӣ ва таҷҳизоти техникию рӯзгор фаъолият мекарданд ва дар бозори анъанавии қаблӣ истеъмолгарону харидорони зиёд доштанд. барқарору ба кор андохтани ин иншооти саноатӣ имконияти рушди самтҳои гуногуни соҳаи саноат буда кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ тибқи қонунгузории ҷорӣ оид ба истифодаи иншооту таҷҳизоти мавҷуда чораҷӯӣ соҳибмулкони онҳо оид ба истифодаи мақсадноки иншооти хусусӣ гардида ӯҳдадориҳои худро бояд иҷро намоянд. дар вилоят соли 2018 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 108.2% таъмин аз 639 корхонаи соҳа 374 корхона сатҳи истеҳсолро баланд бардоштаанд. аммо дар ин давра 73 адад корхонаҳои саноатӣ фаъолият накарданд. дар ин корхонаҳо даҳҳо намуду номгӯи маҳсулоти саноатӣ бояд истеҳсол мегардид ки ин манфиат ба иқтисодиёт ва ҷойҳои корӣ буд. яке аз самтҳои муҳими саноат дар вилоят коркарди нахи пахта ва истеҳсоли маҳсулоти нимтайёру ниҳоӣ аз он мебошад. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят
8 корхонаҳои коркарди нахи пахта таъсис ёфтанд. пурра фаъолият накардани якчанд корхонаҳои соҳа чун ҷамъиятҳои савомии ресмони шаҳри Конибодон, Вализодаи Ноҳи Мазшоҳ, Тоҷӣ бо иқтидори нокифоя фаъолият кардани қисми аз онҳо чун корхонаҳои Некухуҷанд, Ресандаи Тоҷикистон ва дигар корхонаҳои мавҷуда сабаби коркарди ҳаҷми аз барнома ками коркарди нахи пахтаи истеҳсоли ватанӣ гардиданд. бино ба ҳисобҳо дар вилоят атрофи 10% нахи пахтаи истеҳсоли худи кор кард ва аз он маҳсулоти ниҳоию нимтайёр истеҳсол шудааст. корхонаҳои соҳа аз имкониятҳои мавҷуда дар самти баландбардоштани даромаднокии якчандкарата аз нахи пахта нисбат ба фурӯши он дар шакли ашёи хом ва таъсиси ҷойҳои корӣ дар соҳаи насоҷӣ ба таври кофӣ истифода накарданд. соли 2018 содироти нахи пахта нисбат ба соли қаблӣ 1.6 маротиба зиёд аст, аммо содироти маҳсулоти нимтайёр аз нахи пахта масалан калобаи пахтагин 17%-ро ташкил додааст. коркарди нахи пахта дар дохили кишвар нисбат ба фурӯши он дар шакли ашёи хом якчанд маротиба зиёд даромад ба корхонаҳои иқтисоди миллист. бино ба таҳлилҳои мутахассисон агар аз нахи пахта риштаю матоъ истеҳсол гардад арзиши нахи пахта аз 3 то 6-7 маротиба баланд ва агар маҳсулоти ниҳоӣ истеҳсол карда шавад манфиати иқтисодӣ то 15 маротиба зиёд аст. истеҳсоли маҳсулоти нимтайёру ниҳоии ҷавобгӯ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ аз омилҳои асосии фаъолияти пурсамари корхонаҳои соҳа маҳсуб меёбад. корхонаҳое ки мутобиқ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ чун Спитамен Textiles, Насоҷи Хуҷанд ва Ҷавонӣ маҳсулоти пахтагӣ истеҳсол менамоянд ва коркарди бештари нахи пахта ноил мегарданд. дар корхонаи ҷавонӣ дар соли 2018 ҳаҷми содироти маҳсулоти духтаи пахтагӣ нисбат ба соли 2017 ба 3 миллион сомонӣ ва нисбат ба соли 2016 ба 30 миллион сомонӣ афзоиш дода шудааст. яке аз омилҳои таваҷҷӯҳи харидорони хориҷӣ ба маҳсулоти корхонаи Насоҷи Хуҷанд дар баробари сифату стандарт аз нахи табиӣ аз нахи пахта будани маҳсулоти ниҳоӣ мебошад. ҳаракат карда истодаем ки барои омӯхтани мотои нав, дизайнҳои нав, ҳамчунин талабот ба шимҳои мавсимини бачагона зиёд шуда истодааст ки мо бо сифати баланд бароварда истодаем. ҳоло дар вилоят якчанд корхонаҳо аз матои пахтагин маҳсулот истеҳсол намуда аз ҷумла либосҳои варзиширо бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон содирот менамоянд. фаъолияти босамари чунин корхонаҳои саноатии соҳибкорӣ дар вилоят ки маҳсулоти дӯзандагии онҳо дар давлатҳои Европа низ харидор доранд аз мавҷудияти ресмон ва матои пахтагин вобаста аст. барои истеҳсоли маҳсулот дар 67 коргоҳҳои миёнаи дӯзандагӣ ва шумораи зиёди коргоҳҳои хурди дӯзандагӣ матои пахтагини ватанӣ ашёи хоми асосӣ мебошад. барои ҳамаи корхонаҳои соҳа масъалаҳои мавҷудияти маблағҳои гардиш, фоизи қарзи бонкӣ, хариди нахи пахта, ҷорӣ намудани технологияи пешрафта ба роҳ мондани ҳамкориҳо барои фурӯши маҳсулот дар бозори ҷаҳонӣ ҷалби сармояи хориҷӣ аз масъалаҳои асосӣ маҳсуб меёбанд. дар ин самт муассисон ва соҳибмулкони корхонаҳо бояд тадбирҳо андешанд. ин ба масъалаи коркарди пилла низ дахл дорад. корхонаи ягонаи коркарди пилла ва истеҳсоли абрешим, корхонаи муштараки Тоҷикистону Ветнам Ветесилк аз сабаби набудани ашёи хоми асосии пилла аз моҳи июни соли 2017 аз фаъолият бозмондааст ва бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд бо таъмини ашёи хом танҳо 2 моҳ абрешим истеҳсол намудааст. ҳолон ки абрешим хусусан абрешими истеҳсоли ин корхонаи Тоҷикистон бино ба баҳои коршиносон аз нигоҳи сифату таркиб дар бозори ҷаҳонӣ талабгорони зиёд дорад. муассисони корхонаи муштарак хусусан корпораtsияи саҳомии Азия Силк бояд барои истеҳсолу харидории пиллаи кирмакпараварон дар вақташ мавсими солҳои 2016 ва 2017 чораандешӣ мекард. корхонаи муштарак бо тақозои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати маҳаллӣ баҳри иҷрои ӯҳдадориҳои шартномавӣ барои истеҳсоли якҷоии пилла дар мавсими имсола бо 12 ҷамъияти саҳомии фаръии пиллапарварии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд шартномаи ҳамкорӣ бастааст. бо ин мақсад 10560 қутти тухмии кирмак ворид ва дар яхдони истеҳсолӣ нигаҳдорӣ мешавад. ин имконият медиҳад ки дар вилоят аз рӯи ҳосилнокии 40-45 килограмм аз ҳар қутти 420-470 тонна пилла истеҳсол карда шавад. дар давоми як сол барои пурра кор кардани корхона ба мо зиёда аз 400 тонн пиллии тар, зиёда аз 120 тонн пиллии хушк лозим аст. мо метавонем коргаронро зиёда аз 100 нафар коргаро бо кор пурра дар ҳудуди як сол таъмин кунем. агар мо 120 тонн пиллии хушкро истифода берем зиёда аз 30-35 тонн дар як сол абрешими хом ҳосил мекунем. истеҳсоли абрешим аз коркарди пиллаи худӣ имконияти содироти бештари абрешим нисбат ба фурӯши пилла дар шакли ашёи хом ба хориҷи кишвар аст.
ҳамчунин корхонаҳои атласбофии кишвар ба абрешим ниёз доранд ва бино ба иттилоъ фаъолияти беш аз 360 марказҳои таълимии истеҳсолӣ, коргоҳҳои ҳунармандии атласу адрасбофии шаҳру ноҳияҳои вилоят ва ривоҷи корҳои хонагии атласбофӣ ба таъмини абрешим вобаста аст. равзали раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғ, барои барномаи Тоҷикистон. раванди иҷрои дастуру супоришҳо ҷиҳати дар минтақаҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани корхонаҳое ки фаъолияташон ба коркарди шир ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ нигаронида шудааст ғайриқаноатбахш арзёбӣ гардида изҳори нигаронӣ амиқ карда шуд. инам дар ҳолест ки бештари шаҳру ноҳияҳои мамлакат дорои имкониятҳои ҳам табиӣ ва ҳам иқтидорҳои мавҷудаи саноатӣ мебошанд. танҳо онҳоро рушд бахшидан дар кору бас. ба ҳолати 1 январи соли 2019 дар ҷумҳурӣ дар маҷмӯъ 1,195,492 сар чорбои калони ширдеҳ мавҷуд аст ва истеҳсоли шир низ ба миқдори 949,972 тонна ба қайд гирифта шудааст. вале ба таври назаррас фаъолият накардани баъзе корхонаҳои саноатӣ ва умуман вуҷуд надоштани чунин корхонаҳо дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳо аз мушкилоти аслӣ дар ин самт маҳсуб меёбад. гузориши Гулчеҳраи Саттор. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон саноати кунонии мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ эълон гардид. дар паём таъкид гардид ки то соли 2030 ҳиссаи соҳаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ бояд ба 22% расонида шавад. барои расидан ба ин мақсад амалишавии барномаҳои соҳавии қабул гардида ва лоиҳаҳои сармоягузорӣ таҳти назорати қатъӣ қарор дода шуда самаранокӣ ва сифати онҳо бояд таъмин карда шавад. дар ҳамин замина масъулин аз ҷумла дар шаҳру ноҳияҳои кишвар вазифадор карда шудаанд ки фаъолияти худро доир ба ҷалби сармояи мустақим, бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ба кор андохтани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва ташкили ҷойҳои корӣ вусъат бахшанд. махсусан бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор додани корхонаҳое ки фаъолияташон ба коркарди шир ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ нигаронида шудааст дар минтақаҳо аз манфиат холӣ нест. шири ки дар ҷумҳурии тоҷикистон истеҳсол мешавад ба ҳар як сари аҳолӣ 103 килограмм рост меояд ки ин қариб 80% зиёд мо яъне ки талабота бо меъёрҳои тавсияшудагӣ таъмин мекунем. гап дар сари он меравад ки мо имрӯз 1,200,000 сар модагов дорем ки яъне ки ин модагое ки нақшаи ширдӯшӣ доранд. барои ҳамин мо аз 1,200,000 модагов 94% ин чорво ба хоҷагии аҳолӣ рост меояд. маҳсулот ба пуррагӣ коркард намешавад, зеро ки мо ҳам корхонаҳои коркарди ширӣ ниҳоят кам дорем ва дар шароити бозор мо бояд механизмҳои истифодабарии ҳамин 94% шири аҳолиро бояд таъмин кунем. яъне ки мо дар ҳамаи сатҳи ҷамоатҳо пунктҳои қабули ширро бояд ба роҳ монем ки лабораторияҳои ҳозиразамоне бояд дар онҷо муҷаҳҳаз бошанд ки ҳамун сифати шир равғаннокиша барои масалан безарар буданаш муайян намояд. аммо мушкил дар он аст ки шири истеҳсолшуда ба таври бояду шояд коркард карда намешавад. дар бештар маврид шири истеҳсолшуда аз ҷониби сокинон ба фурӯш гузошта мешавад ки бехатарии ин маҳсулотро касе кафолат дода наметавонад. мо имрӯз ба мағозаҳои ҳамин шаҳри душанбе, шаҳри қуллоқ, хуҷанд ҳарназар ба кадом шаҳре ки наравем, албатта дар ҳамун мағозаҳош маҳсулотҳои ширӣ, коркарди ширӣ, ширкатҳои берунаро зиёд мушоҳида мекунем. мо бисёр мушкилӣ дорем барои ба даст овардани маълумотҳо дар бораи коркард. номукаммал будани роҳҳои ҳифзи манфиатҳои истеҳсолкунандагон низ аз мушкилотест ки дар ин самт вуҷуд дорад ва масъулинро мебояд сари ин масъала андеша кунанд. аз ҷониби дигар рафъи мушкилоти мавҷуда метавонад боиси зиёд ва гуногун истеҳсол шудани маҳсулоти ширӣ гардида дар самти пешгирӣ аз воридоти маҳсулоти хориҷӣ мусоидат намояд. мо имконият дорем ки шири аслии чорвои худмона
ба корхона коркард оварда коркард кунем аҳолиро ба маҳсулотҳои коркарди ширӣ хушсифат таъмин кунем. айни замон дар ҷумҳурӣ 40 корхонаи саноатӣ мавҷуд аст ки ба коркард ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ машғуланд. Аз ин шумора 7 корхона дар шаҳри Душанбе, 16 корхона дар вилояти Хатлон, 10 корхона дар вилояти Суғд, 1 корхона дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва 5 корхона дар ноҳияҳои тобеи марказ фаъолият мекунанд. Ба назари мутахассисон ин шумора ҳоло ҳам қаноаткунанда нест. роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ пайваста таъкид менамоянд ки дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо бояд чунин корхонаҳо мавҷуд бошанд. дар ҳоли коркарди пурраи шир ҳам маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза пешниҳоди аҳолӣ гардонида мешавад ва ҳам хоҷагиҳои чорводорӣ ва худи аҳолӣ манфиати зиёди иқтисодӣ ба даст меоранд. мавҷуд набудани нуқтаҳои қабули шири истеҳсолшуда ва пешниҳод намудани онҳо ба корхонаҳои саноатӣ низ аз мушкилоти дигарест ки дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мавҷуд аст. баъд ногуфта намонад ки ин ягон муболиға ҳам нест, таблиғ ҳам нест. маҳсулоти ки дар ҳамин Тоҷикистон истеҳсол мешавад маҳсулоти дигар мамлакат ба сифати баробар наметавонад. бояд гуфт ки бо зиёд гардидани чунин корхонаҳо шири истеҳсолшуда аз хоҷагиҳои шахсӣ низ харидорӣ ва коркар карда шуда дар шакли қаймоқу маска ва ҷурғоту дуғ ба фурӯш гузошта мешавад ки ин боиси боло рафтани иқтисоди миллӣ ва бо кор таъмин гардидани аҳолӣ мегардад. корхонаи мо зиёда аз 600 литр шир дар як шабонарӯз коркард мекунад. зиёда аз 14 намуди маҳсулоти ширӣ истеҳсол намуда, аз ҷумла ҷурғот, қаймоқ, кефир, сметан ва сир бо шири табиӣ истеҳсол мешавад. зиёда аз 6 шабонарӯз муҳлат дорад. дар коргоҳи мо вақте шир ворид мешавад аз фирмаҳои хусусӣ, аз фирмаҳои худӣ онро аввалан ба озмоишгоҳ ворид мекунем. онҷо аз таҳлили биохимиявӣ тозагии шир, равғаннокии шир, зичии ширро чен мекунем ва онро бо супориши мастер ба дастгоҳи махсус ҷорӣ мекунем ки онҷо барои нигоҳдории шир аст. баъдан бо супориши устуҳои сех ба тақсимот шурӯъ менамоем. дар коргоҳи мо зиёда аз 25 номгӯи маҳсулот истеҳсол мешавад ки ҳама маҳсулотҳои мо дорои сертификати мутобиқат мебошанд ва мо дар оянда нақша дорем ки ҷойҳои кори нав ташкил намоем, сифати маҳсулотро ҳарчи беҳтар намоем. аз истеъмолкунандагон хоҳишмандем ки аз харидории савдои кӯчагӣ худдорӣ намоянд. аз маҳсулотҳое ки дорои сертификати мутобиқат аст дар мағозаҳои фирмаи махсус тақдим карда мешавад, аз онҳо харидорӣ намоянд. бештари фурӯшандаҳое ки ба савдои кӯчагӣ машғуланд аз зарфҳои пластикӣ истифода мебаранд ки истифодаи дубораву себораи онҳо бар зарари истеъмолкунанда аст. имтиёзҳое ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ ба соҳибкорон ҷиҳати пешбурӣ фаъолият махсусан дар самти бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ пешниҳод шудаанд, имкони хуберо барои бунёди чунин корхонаҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба вуҷуд овардааст. аз 47 адад корхонаҳои истеҳсолӣ дар шаҳр фаъолият кунанда самти фаъолияти 4 адад корхонаи истеҳсолӣ ба истеҳсоли маҳсулоти ширӣ равона мебошад. дар соли 2018 ба миқдори 470 тонна маҳсулоти ширӣ ба маблағи 1 миллиону 34,6 ҳазор сомонӣ маҳсулоти ширӣ истеҳсол намуданд ки ин нисбати соли гузашта 49,6 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. соҳибкоронро мебояд дар ин самт самаранок фаъолият намуда ҳам манфиати соф ба даст оранд ва ҳам дар саноати кунонии мамлакат саҳм гузоранд. истифодаи тамоку ва нос одате ки солҳо оид ба зарари даҳшатоварӣ он ба саломати факту далелҳои раднашаванда ҷамъоварӣ шудааст, истифодабарандагон аз он дил намекунанд. бар замми он имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ва кишварҳо дар алоҳидагӣ қонунҳои маҳдудкунанда қабул намуданд, вале омори фавти инсонҳо аз истифодаи тамоку дар дунё бозгӯи он аст ки одамони зиёд сол аз сол худро ба дуди ғафси сигор мепечонанд. истифодаи тамоку тадриҷан шахсро ба силсилаи бемориҳои табобатнашаванда гирифтор мекунад. тибқи иттилои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ дар дунё дар ҳар 6 сония як нафар аз истифодаи зиёди тамоку ба ҳалокат мерасад. ҳар 6 сония. давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо мақсади ҳифзи солимии ҷомеа дар самти маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти зараровари тамоку дар ҷойҳои ҷамъиятӣ қонун қабул намудааст.
аммо маърифати пасти баъзе аз шаҳрвандон ва назорати сусти сохторҳои марбута боиси сарфи назар шудани талаботи қонунгузорӣ гардидааст. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. таҳлилҳо собит намуданд ки маҳз истифодаи аз ҳадзиёди тамоку яке аз омилҳои асосӣ ба марг расонидани инсоният дар ҷаҳони имрӯз ба ҳисоб меравад. дар оғоз ҳавову ҳавас, баъдан гӯё оромкунандаи асаб, сипас одати доимиву бемории табобатнашаванда. дар ҳар 6 сония аз таъсир ва истеъмоли тамоку тақрибан 1 нафар ба ҳалокат мерасад. дар маҷмӯъ тибқи иттилои ташкилоти ҷаҳонии тандурустӣ ҳамасола дар ҷаҳон зиёда аз 6 миллион нафар аз бемориҳое ки ба тамокукашӣ вобаста аст мефавтанд. дар сигор никотин аст. никотин ин заҳри тамоку аст. заҳрест ки дар вақти сигоркашӣ бо роҳҳои нафас, пайдои лобии нафас ба хун гузашта ба организм мегузарад ва организмро заҳролуд мекунад. дар вақти нозкашӣ бошад ҳамин хел никотин аст. ҳамон никотине ки фақат бо роҳҳои рӯдаи меъда, бо роҳҳои пайдои лобии даҳону суҳрӯда ба хун мегузарад ва ҳамин хел заҳролуд мекунад. истифодаи тамоку нигаронии ҷомеаи ҷаҳонро рӯзторӯз зиёд мегардонад, зеро дар сурати пешгирӣ нашудан ва кам нагаштани шумораи сигоркашҳо маргу беморӣ афзоиш меёбад. тибқи пешгӯиҳо то соли 2030 шумораи нафароне ки аз таъсири тамоку ба ҳалокат мерасанд ба 8 миллион нафар дар як сол хоҳад расид. тасаввур кунед ки вақте ки шумо дар хона зимистон бо кумур алоб мекунед, дар онҳо дуди сиёҳ дар мемонад. яъне ки никотин ҳам ҳамин хел як маҳлули равғаноолуде аст ки дар ҳолати кашидани он аз 8 то 20 миллиграмм никотин ҷудо мешавад дар вақти дуд кардан ва 1 миллиграмми он дар ҳамин роҳҳои нафас дар мемонад. ва дигар қисмаш ба атрофиёне ки дар дасти вай нишастанд аз дуди он нафас мекашанд, зарари вай зиёдтар аст. ва тасаввур кунед ки агар ки як шахс дар як рӯз як пачка сигоро 10 дона яъне ки кашад, ҳар як донаи вай 1 миллиграмми никотин бошад, дар як рӯз 10 донаро кашад, 10 миллиграмм никотин ба узви вай чӣ қадар зарарӣ оварда мерасонад. нишондоди фавти одамон аз истифодаи сигор дар маҷмӯъ нисбат ба фавт аз вируси норасоии масъунияти одам сил ва вараҷа бештар аст. истифодаи тамоку шахсро тадриҷан ба чанд бемориё гирифтор мекунад ки табобатнашаванда ба ҳисоб мераванд. мутахассисон гирифторшавӣ ба бемории саратонро дар одамони истифодакунандаи сигор нисбат ба дигар нафарон 20 маротиба бештар мебинанд. далелҳо ҳаст, исбот кардааст, тадқиқотҳо нишон доданд ки дар байни одамоне ки сигор кашиданд, махсусан солҳои тӯлонӣ истифода буданд, дар байни онҳо 20 маротиба зиёдтар бемории саратони шуш вомехӯрад. дар тоҷикистон тақрибан зиёда аз 500 000 нафар тамоку мекашанд ки аз инҳо 78% мардон, 10% занон ва 12% дигарро наврасон ташкил медиҳад. ин дар ҳолест ки тибқи талаботи қонунгузорӣ дар тоҷикистон истеҳсол, содироту воридот ва фурӯши маҳсулоти тамоку танзим гардида, кашидани носусигор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ манъ карда шудааст. аммо то ҳол риоя нашудани талаботи қонунгузорӣ дар ин самт ба назар мерасад. ин фаъолияти беҳтари сохторҳои назоратиро талаб дорад. танҳо иҷроиши талаботи мавҷуда метавонад шумораи истифодабарандагони сигор ва носро кам гардонад. нафароне ки аз давраи наврасӣ ба истифодаи тамоку даст мезананд, аз он дур шудан мушкил аст. аз ин хотир бояд наврасон зери назорати ҷиддии волидайн бошанд. аз ҷониби дигар бо назардошти он ки бунёи кӯдакон дар ҳоли инкишоф аст, аз мардҳо дида тамоку ба наврасон ва бонувон таъсири манфии бештар дорад. сигоркашӣ, носкашӣ аз давраи кӯдакӣ наврасӣ сар мешавад. вақте кӯдак мебинад ки дар хона падараш нос мекашад, сигор мекашад, ба ҳамин кам ҳавас мекунад ва дар овони кӯдакӣ наврасӣ ба ҳамин одат мекунад. мисол дар байни ноболиғон бошад булҳавасӣ, дар байни ҷавонон бошад ин як рамзи калон нишон додани ҷавонии худ ки ман калон шудам. гӯё ки ин ба кашидани ин сигор ё мавод аз ин проблемаҳо дур мешуда бошанд ё ки аз ҳолати ғамбеморӣ мебаромада бошанд. вале ин роҳи дурусти ҳалли мушкилоти онҳо мебошад ки даст ба ҳамин мавод мезананд. вақте ки шахс аллакай вобастагӣ пайдо кард, аллакай вобастагӣ ки пайдо шуд, онҳо бемор ҳисоб меёбанд. таҳлилҳо собит намуданд ки дар ҳар як дона тамоку зиёда аз 4000 намуд моддаҳои химиявӣ мавҷуд аст ки аз онҳо 25 намудашон зараровар ва 50 намуди дигарашон ба вуҷудорандаи бемории саратон мебошад.
افزایش یافتن استفاده برندگان تامباکو در جهان امروز تمامی متخصصان соҳаи тандурустӣ ро нигарон намудааст. пешгирӣ кардани ин вабои асри 21 ҳатман лозим аст ва ҳатто барои ҳар як шахс ки саломатии худашро дӯст медорад дар ҳамон қуттиҳои папирос низ нависта шудааст ки вредно для здоровья, яъне ки барои саломатӣ зарар дорад ва ҳар як шахс бояд саломатии вай дар дасти худаш бошад. даст задан ба истифодаи тамоку зери хатар гузоштани солимӣ, зебогӣ ва ҳаёти осуда ба шумор меравад. аз ин хотир ҳар нафаре саломатию зебогӣ ва солимиашро мехоҳад аз кашидани носу сигор яъне тамоку парҳез мекунад. наврусиҳ азизулло, меҳрӯзи ҷумъа, барномаи иттилоотию таҳлилии Тоҷикистон. дар тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ба монанди вируси норасоии масмумияти одам ва гепатитҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. аммо бо вуҷуди муборизаи шадид дар баъзе маврид риоя нашудани қоидаи меъёрҳои санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемиологӣ боиси гирифторшавӣ ба ин гуна бемориҳо мегардад. барои аз байн бурдани чунин бемориҳо аз ҷониби мутахассисони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд пайваста дар сартарошхонаҳо, кошонаҳои ҳусн, ҷойҳои холкӯбӣ ва табобати дандон санҷиш гузаронида мешавад. тибқи иттилои масъулини марказ дар соли 2018 ва моҳи январи соли ҷорӣ бо сабаби риоя накардани қоидаи меъёрҳои санитарию гигиенӣ дар шаҳри хуҷанд фаъолияти беш аз 20 кошонаи ҳусн муаққатан қатъ карда шуд. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳонӣ аз хуруҷи босуръати бемориҳои гуногуни сироятӣ изҳори ташвиш мекунанд, агарчи ҷиҳати пешгирӣ аз онҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. риоя нашудани меъёрҳои санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемиологӣ боиси гирифторӣ ба бемориҳои сироятӣ, хусусан вируси норасоии масмумияти одам ва гепатитҳо мегардад. роҳу воситаҳои гирифторӣ гуногун аст ва қоидаҳои эҳтиёт равшан, вале то кунун боло рафтани омори гирифторӣ боиси нигаронист. бахусус сухан дар бораи марказҳои хизматрасонии умумӣ меравад ки эҳтимолияти гирифторшавӣ ба бемориҳои гузаранда зиёд аст. аз ин рӯ соҳиб маълумот набудани баъзе аз шаҳрвандон ва дар навбати дигар хунукназарии масъулини чунин марказҳо нигарониро ба миён овардааст. мутахассисони соҳаи тиб мегӯянд хатари паҳн шудани вируси норасоии масмумияти одам, гепатитҳо ва дигар бемориҳои сироятӣ асосан дар сартарошхонаҳо, кошонаҳои ҳусн, ҷойҳои холкӯбӣ ва табобати дандон бештар аст. имрӯзҳо дар мамлакат барои пешгирии чунин бемориҳо назорат пурзур гардида, ҳамзамон нисбат ба вайронкунандагони қоидаву меъёрҳои санитарию гигиенӣ ҷавобгарии ҷиноӣ пешбинӣ шудааст. ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ низ роҳи пешгирӣ аз гирифторӣ ба ин гуна касалиҳо арзёбӣ мешавад. хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳамчун мақоми ваколатдор зерсохторҳои худ аз ҷумла марказҳои назорати давлатии санитарию эпидемиологиро муваззаф намудааст ки барои пешгирии бемориҳои сироятӣ назоратро пурзур ва мардумро аз оқибатҳои он огоҳ намоянд. дар шаҳри хуҷанд ки беш аз 180 000 аҳолӣ сукунат дорад, барои пешгирӣ ва аз байн бурдани бемориҳои сироятӣ аз ҷониби маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳр тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. аз ҷумла ҳолати санитарию гигиении сартарошхонаҳо, кошонаҳои ҳусн, ҷойҳои холкӯбӣ ва табобати дандон мавриди санҷиш қарор гирифта, оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ бо аҳолӣ ва мутахассисону масъулони кошонаҳои ҳусн мулоқоту суҳбатҳо анҷом дода мешавад. сеюмин вохирия мебошад ки мо бо ҳамроҳии кормандони ҳам кошонаҳои ҳуст, ҳам толорҳои косметологӣ ва сартарошхонаҳо гузаронидем. ҳадаф аз гузарондани чунин вохириҳо ин баҳри пешгирӣ кардани бемориҳое ки махсусан бо воситаи хун мегузаранд ва бемориҳои ба монанди зарпарвинҳои вируси намуди БВЦ, вируси норасоигии масмумии одам ки солҳои охир хеле ташвишовар гаштааст. махсусан давоми соли 2018 ро гирем қариби 297 ҳодисаи ҳомилони зарпарвии намуди Б ва 247 ҳодисаи ҳомилони зарпарвини намуди С дар миқёси шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. аз ин лиҳоз яке аз роҳҳои сироятёбӣ ба чунин вирусҳо ин толорҳои ҳусн, сартарошхонаҳо ва толорҳои косметологӣ шуда метавонанд. طبق معلومات مسئولان در دوام سال روان با سبب رعایت نکردن قاعده معیارهای سانیتری و گیگینی در شهر خوجند فعالیت 6 کاشانه حسن موقتا منع کرده شد.
متخصصان مرکز میگویند استفاده دستگاه و تجهیزات غیر استانداردی و تمیز نشده میتواند سبب گرفتاری به بیماری‌های سیرایتی گردد. با مقصد پیشگیری از چنین حالت در سرتراشخانه‌ها، کاشانه‌های حسن، جایهای خالکوبی و طبابت دندان دستگاه و تجهیزات غیر استانداردی مصادره گردید و نسبت به مسئولان و متخصصان ساحه خدمت‌رسانی که منفعت خود را از سالمی جامعه بالا دانسته با قانون شکنی راه دادند جریمه تعیین کرده شد. با همراهی هم کارمندان خدمات نظارت تندرستی و هم کارمندان مرکز نظارت سنتری اپیدمیولوژی در مقیاس شهری خوجند ریت‌های مشترک گذراندیم. فقط در همین ماه январ 6 تالارهای حسن و از فعالیت موقتا تا برطرف کردن کمبودی‌ها باز داشته شده. نسبت 25 نفر پروتکل‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شد و این علاقه آنها را وادار می‌سازد که باز هم پرمسئولیت‌تر کاربری نمایند. از رعایت نشدن قاعده و معیارهای سانیتاری و گیگینی و ضد اپیدمیکی که باعث سرایت یابی با بیماری‌ها خصوصا ویروس نارسایی مسمومیت آدم و هپاتیت‌ها می‌گردد ساکنان شهر نیز آگاهند، زیرا کارمندان مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی شهر خوجند بین مردم کارهای فهماندهی را براه مانده پیوسته طرز حیات سالم را تشویق و ترغیب می‌کنند. البته به هر روز آنها می‌توانند عموما تمام شهروندان می‌توانند از خدمترسانی کسمتولوژی استفاده برند، فقط که هر یک کس نسبت سلامتی خود نباید که بی‌طرف باشد. حتما که باید این شخص طلب کند استفاده اصلا لوازمات‌های یک карата. بعد استفاده بری حتما نابودسازی انمی لوازمات‌ها. البته اگر به این قاعده ها رعایت نکنید، اگر چیزهای یک карататان نباشد، یک چیز رو مثلا چند карата استفاده برن، البته این به این کسلی‌ها گرفتار می شود. کسلی‌هایی که من امروز هپاتیت، کسلی‌های من ویچ، برای همین البته احتیاط شدن در کار. در نهایت از مسئولان متخصصان سرتراشخانه و کاشانه‌های حسن طلب کرده می شود که خدمترسانی را بهتر نموده طلبات مقرر شده را اجرا نمایند. این هم در حالی است که قانونگذاری کشور برای مساعدت به سرایت یابی جوابگری جنایتی را پیش بینی کرده است. در ولایت خطلون عین زمان در 1342 مؤسسه تعلیمی 729061 نفر خواننده با تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. شماره عمومی آموزگاران باشد 43888 نفر می باشد که این برای با پررگی تامین گردیدن ساحه معارف ولایت با کادرهای آموزگاری بسنده نیست. در اساس تحلیل و خلاصه متخصصان و معلومات مسئولین ساحه این حالت عامل‌های گوناگون دارد. موضوع را خبرنگار اداره تبرعلی صاحب نظرов پیگیری نموده است. طبق اطلاع مسئولین ریاست معارف ولایت خطلان سال از سال با توجه مخصوص حکومت کشور در ولایت بنیاد مؤسسه‌های نو و سیمخانه‌های علاوگی با شرایط‌های مساعد درس آموزی مورد استفاده قرار داده می‌شوند، ولی هنوز هم نارسایی کادرهای آموزگاری در ولایت موجود میباشد. راستی احتیاجات به معلمان صاحب تخصص خیلی زیاد است، ولی عین حال نارسایی عمیق در ولایت خطلان طبق معلومات‌های آماری 79 نفر را تشکیل می‌کنند. 79 نفر این از زمره همان فن‌های میباشند که از فن‌های متماتیکا، فیزیکا، زبان انگلیسی، زبان روسی پیشتر مشاهده می‌شوند. طور گفته می شود یکی از عامل‌هایی که باعث نارسایی متخصصان آموزگاری در مؤسسه‌های تعلیمی می‌گردد این سری وقت حاضر نگردیدن قسمی از ختم کنندگان مؤسسه‌های عالی و کسبی به جای‌های معین شده کاری میباشد. در سال تحصیلی 2017-18 1702 نفر ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات عالی به ولایت خطلان فرستاده شدند، ولی تا انجام سال تا من امروز همگی 1073 نفر آنها به مؤسسه‌های تعلیمی به جای کار حاضر شدند که این 63% ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات عالی و میانه کسبی را در بر می‌گیرد. طبق تحلیل و خلاصه کارشناسان و متخصصان ساحه سبب دیگری به میان آمدن نارسایی آموزگاران درست به نقشه نگرفتن در آماده نمودن کادرها میباشد. بعضی آنها بنابر در جای زیست در بعضی ناحیه‌ها مثلا آموزگاران دفاع حربی و تربیت جسمانی خیلی زیاد است و بنابر آن که مشکل در دیگر ناحیه تامین نمودن با جای خواب،
таъмин намудан бо имтиёзҳо мушоҳида мегардад. аз ҳамин сабаб баъзе хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти олӣ берун аз муассисаи таълим мемонад. теъдоди хатмкунандагон ё қабулшавандагонро ба муассисаҳои таҳсилоти олӣ аз ноҳияҳо ба ҳисоб нагирифта мувофиқи хости ҳамун дохилшаванда онҳоро қабул мекунанд. масалан дар ҷалолиддини балхӣ омодагии дифои ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонӣ хеле зиёд шудааст. дар ноҳияи хуросон забон ва адабиёти тоҷик хеле зиёд шудааст ва хуб мешуд ки агар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ ин равандро яъне маҳалро ба ҳисоб гирифта вобаста ба талаботи маҳал агар кадр тайёр мекарданд ин мушкилотҳо ҳалли худро меёфтанд. дар самти омода намудани мутахассисони соҳаи омӯзгорӣ барои соҳаи маорифи вилояти хатлон яке аз муассисаҳои асосии олӣ донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав ба ҳисоб меравад. барои он ки мо кадрҳои баландихтисоси омӯзгорӣ тайёр кунем, пеш аз ҳама мо бояд ба омӯзиши фанҳои педагогика, равоншиносӣ яъне ки психология, методикаи таълими ихтисос яъне ки тахассусӣ ва маҳорати педагогӣ диққати ҷиддӣ диҳем. ба иттилои масъулини соҳа баробари пешравиҳо дар самти муҳайёсозии шароитҳои мусоиди таълим ва боз ҳам мустаҳкам намудани пойгоҳи моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ ҳамзамон амалӣ нагардидани дигар нақшаву барномаҳо боиси нигаронӣ мебошад. то ба имрӯз дар вилояти хатлон муассисаҳое вуҷуд доранд ки таҳсил дар онҳо дар се баст ба роҳ монда шудааст. таълим тарбия бе заминаи моддии устувор натиҷаи хуб намедиҳад. аз он ки имрӯз муаллимони мо теъдоди зиёди омӯзгорони мо бо маълумоти олӣ агарчи доро бошанд, дорои маълумоти олии касбӣ бошанд ҳам, вале барои самаранок гузарондани дарсҳо ба мо кабинетҳои муҷаҳҳази фанӣ лозим аст, ба мо муассисаҳои таълимӣ лозим ҳастанд ки имрӯз мо тавонем муносибатҳои салоҳиятнокро татбиқ намоем. албатта мақсад аз амалӣ намудани тамоми тадбирҳо ин баланд бардоштани сифати таълиму тарбия ва омода намудани мутахассисони рақобатпазир дар бозори меҳнат мебошад, иброз менамоянд масъулини соҳа. натиҷаи донишу нишондиҳандаҳои хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ нисбат ба соли пешин беҳтар арзёбӣ мегардад. тибқи маълумотҳои оморӣ айни замон 453 эҳтиёҷоти кадрӣ дар соҳаи маорифи вилояти хатлон ба қайд гирифта шудааст ки аксарияташон аз фанҳои дақиқ мебошад. норасоии кадрӣ бошад 79 нафарро ташкил менамояд. таварали соҳибназаров, Парвиз Сафаров аз вилояти Хатлон барои барномаи таҳлиливу иттилоотии Тоҷикистон. хотимаи барномаи ин ҳафтаинаи иттилоотӣ таҳлилии ҷамъбастии Тоҷикистон аст. рӯзҳои ҳафтаи навро барои шумо хуш ва хотирмон таманно мекунем. то дидор.